Ҳамада салому алайкум, хуш омадем ба канали Сем Шарипов ва бо шумо ҳастам ма, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Каме студия дигар хел ба назар мераса, ма ҷоҳои сиёмкар тағйир додагим, и ба хотири ин випуск не, ба хотири як проекти ҳастае ки ма дар видеои пешина каме хотиррасон кардам. Бароям хотирае мақсад ҷора аҳамият натен, ҷо муҳим нестае, муҳим даиҷа мавзӯае. Мавзӯе ки мувофиқи названия, мувофиқи рубрикаи имрӯза, ки рубрикаи имрӯза албатта сешанбе аз рубрикаи антидаҷол. ширкати ҷамшед лоиқов ба шумо пешниҳод мекунад ҳаҷи умра ва фарзӣ, тафтиши ҳуҷҷатҳои ҳамаҷонибаи муҳоҷирӣ, аз ҷумла тафтиши регистратсия ва запрет. Агар ки шумо талабот ба чунин хизматразониҳо дошта бошед, марҳамат, рақамҳо дар болои экрани шумо. Бисёриҳо метавонанд фикр кунанд ки алоқамандӣ и корҳо дама дорад. Не бародаро. Видеое ки имрӯз ма дар бораш гап мезанам, и алоқамандӣ ба шумо дорад, ба ҳар як тамошобин, ба ҷайби шумо, ба бехатарии шумо, ба бехатарии падару модаратон ва дигар корҳо. Яъне ки чӣ гуна? Ҳамаша дар ин видео мефаҳмед албатта. Ва ягон касе ки тарафдори Рамзия, яъне ки меҳмони имрӯзаи мо боша, агар то охири видеоро тоқат куда охири видео бо ма хирдам гап дорум. Рамзия имрӯз благодаря ҳаракатҳои ма имрӯз одами шидагие ки ба мисли як фрик дар YouTube дар ҷомеаи имрӯза шидагие. Ман ҳамаи корҳои Рамзия ҳайрон мешавам. Ҳама чизошда баромада беақливу ҳама чизошда, лекин мир будани хача худаш баромада тасдиқ кардааст. Ина бародари азиз, бисмиллаҳ, ман шуморо мегӯм, диден мирғм. Ту медонӣ петух биромадӣ. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки одамо рӯи аслии одама шинохтанд. Аввал ҳамчун одаме буд ки мехост ҳамун гирда атрофи хича ба мисли як қавм атрофи худаш ҷамъ кунад ва хича ҳамун шахсое кунад ки тамошобинош риши ӯра зиёрат кунанд. Шумо албатта ки аз ҳамаи нақшаҳо, аз ҳамаи корҳои ин шумо медонистен, чунки корҳои ин аз рафторош маълум буд ки кушод тамошобиноша қавмое мегуфта, Қавмои азиз созен хубен. кушод противникоша мегуфт ки омада бояд шумо ришҳои мара зиёрат кунед. Ту ин риши мара ку бояд биёи зиёрат кунӣ, медонӣ мира. Хеле гап накунед, дин мебурӣ. Лекин гап дар ин нест, мо уже шасти ин кора гардондем. Авакай одамо ин кора дигар ҷиддӣ қабул намекунанд ва ин кора ҳамчун масхара қабул мекунанд. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки дар ин байн мо омадаму ва ҳамара Масад мо аз Аллоҳ наметарсем, аз бандаш метарсем. Правильно? Ту медонӣ петух биромадӣ. ва албатта ки дар инҷаш бародаро фармӯш кардан дар кор неста. Ширкати Шифо Фарморо ки шумо метавонед рафта массаж, фитабочка, ҳиҷома бепул кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо. Лоғар бошӣ, вазн гирифтан ва агар ки бо монда шиди аз вазни бисёр бо лоғар шидан абрадна ва ё ин ки модарзотӣ агар чунин мушкилиҳо дошта бошӣ, бемориҳои мардона, занона ва ғайраҳо. чунин одам ба мисли ман даиҷа пайдо намешид. ин корҳое ки имрӯз гуфтаистаи одамо ҳамчун масхара қабул мекунанд, ҳамеша ҳамчун масхара қабул намекарданд. Ва лекин мутаассифона ҳастанд бо одамое ки то ҳол бовар мекунанд ба ин одам. Мисол гап мезанем дар бораи се мавзӯъ имрӯз дар ин видео. Пешгирии қимор. оё Рамзия Ортиқова қиморро пешгирӣ мекунад ё ин ки тавсия метавад? Чӣ хел тавсия? Бале, ҳоло гап мезанем дар инҷа. Ба хотири фоидаи ҷайби худ таҳдид ба падару модари одамо ва аз хотири бахилӣ ба пешравии дигар одамо унора таҳқир мекунанд. Хуб, оғоз мекунем аз якумаш дар бораи худи тавсия кардани қимор. Яъне ки Рамзия худша ҳамчунин муаррифӣ мекунад ки гӯё ин шахси боша ки қиморбозора пешгирӣ мекарда боша, гӯё ин шахсе боша ки қиморбозора ба мардум ошкор мекунад, яъне ки конкурскунора мегӯем. Лекин мо шумо медонем ки ҳама медонад конкурс қиморай ва баромадата бигӯи конкурс қиморай. Мақсад ягон тағйирот надорад. Агар ки одам бирояд аз зидди ягон конкурскун ягон видео кунад, вай бояд ман дар ин бора кардагӣ будам. Бале, ман ҳам худмам конкурсам кардагиам ва ҳам дар бораи конкурскунои машиникам видео кардагиам ки қабидагиам, нишон додагиам. Рамзия ин корро намекард. Рамзия просто мебирояд ки инаи одам конкурс мекунад, худозада конкурс ҳаромай дигар. Яъне ки чӣ гуфтест ҳама бардоро? Гӯш кунед. Ман пешти конкурскунро намегирам. Ман худам мегӯям ки ҳо қиморай ҳаромай. Ле гап дар бораи онае ки бисёр одамо ҳамин чиза намефаҳманд ки кори ин рекламае. Яъне ки гӯш кунед. Барои канал муҳимае ки ӯро бишносанд ва Рамзия баромада открита номи канала мегирад.
открыто нишон метия открыто фрагментҳои видеоҳоша дар видео открыто фрагментҳои видеоҳои ҳама одамора дар YouTube каналаш мегузора. Ин чиза халқи оддӣ мушоҳида намекунад, намефаҳма, лекин блогер мефаҳма. Якум, вақте ки порчаи чунин видеоҳоро та истифода мебарӣ, ӯ одам метавона ки дар та жалоб бизана. Барои чӣ дар рамзия жалоб намезана? Дуюм, албатта ки ман дар инҷа ҳастанд чизҳое ки ман фактша надорам, бароям хотир дар шумо пешниҳод намекунам. Яъне ки одамо баромадагиам гуфтагиам ки ҳамин одам действительно қатъиян договориться мекуна. Ма дар бораи и гап намезанам ҳозир. Чунки ҳам одамо баромадаҳо маро гуфтагиан, просто иҷозат надоданд ки ма запис кунам гапшона дар шумо нишон метавонам барои хотире ки қатъии договор кардагиан. Ира гап назанем ҳам ма тасдиқи дигариша дорам ки ин одам реална реклама мекуна инора. Нигоҳ кунед чӣ гуна. Ин тасдиқ дар YouTube худи Рамзия бародаро. Тамошо кунед. Ҳоло шумо дар экранатон мебинед. Дар экранатон мебинед бародаро, ҳоло шумо ҳамин одам дар бораи як конкурс кун гап мезанад. Аввал тамошо мекунем, баъдан чира ман мехоҳам нишон бутам ки бале комментариёш дар навистагиан хеле ҳам комментариё безеб, лекин сути ҳамин кора тамошобин намефаҳмад. Нигоҳ кунед, мефаҳмон. Секунин, мақсад анаму туи маҳракҳомон, анами мошини зур дан арон ту бо сар кади ҳак я видеос кадем даф шиди гум шиди рафти ҳад ҳам мара ҳак нигоҳ арон бо ту сар кади як яъне ки подсознательно хабар ба тамошобиноне ки одам коша сар кардага бирем билет бигирен. И гап и тамом нест бардор. Ҳоло дигар хеша далши гӯш кунед ки тасдиқи 100% мекунем чӣ гуна рекламае. Рекламае ки шумо афигет мекунед. Гӯш кунед. ҳад ҳам мара фред мекади айбарат одам буд доказат мекард ҳамаша то медуд видеот кадем даф шиди гум шиди нест шиди ҳад бадбахт бо пайдо шиди ту бу мардума фред мекунӣ бас намекунӣ ту бо сар кунем бо сар кунем иншааллоҳ батреке намемонам. Анаки нигоҳ кунед бародаро. Факти рекламаро чӣ доказат мекунад? Яъне ки YouTube Shorts блогерро YouTube Shorts просто так намепартоянд. Мисол мегирем, ма скриншот мекунам як чанд фрагменти видеои хума дар экран шумо да мемонам. Ҳоло инам ҳоло медурам. Запис мекунам дар шумо нишон метиҳам. Яъне ки чӣ гуна YouTube Shorts чӣ гуна кор мекунад. Нигоҳ кунед. Мисол мегирем, инами бачае ки мо клуб пешра одам рӯй кардем. Нигоҳ кун. вақте ки ту шортро тамошо кардаси дар поён дидем ки значоки хеле тире кардагия ва навистагия клуб рафтем. Амира диден, аҳамият доден. Яъне ки и просто так неста, и кор мекуна. Агар ки мо дар болои ҳамин пахш кунем, ҳамун видео моро мепартояд, ҳамун видеое ки ма порчаша шортс карда партофтагим. Яъне ки шортс барои оне ҳастае ки ту метавонӣ видеоро партои дар шортс ва видеои асналонаро дар шортс привизат кунӣ. Вақте ки одам шортсро тамошо мекуна, метавона ҳамунҷаро пахш куна, бигзара видеои асналной. Ана акна нигоҳ кунем ки мо вақти канали Рамзия медуроем, ҳамун шортсиро ки дар бораи ҳамин конкурскун кардагӣ буд, куҷо моро мегзарона. Нигоҳ кунем. Тамошо кунем, роҳат мекунем ҳозир шумо дар ҷолии одам. Так, нигоҳ кунем. Канали Рамзия чӣ хеле ки мебинем, на? Канали Рамзия чӣ? Ака нигоҳ кунем, видео рафтеса чӣ хеле ки ман дар шортси худам нишон додам, тиреча дар ҳар ҷа нависондагие. Тиречара рост шадидем? Канал с видео с канала вақте ки меҷиқем, рост канали ҳами одам мегзара. Бачо, рост вақте ки меҷиқи, рост канали одам мегзара. Ира реклама мегам бародаро. И тасдиқи 100% реклама кардани Рамзия. Инчунин корҳо дар YouTube вуҷуд дорад. Яъне ки ира чорни хайп мегам. Тамошобини оддӣ ҳамин чиза намефаҳмад. Лекин ино аз ин суистифода мекунанд. Аллакай фаҳмидем, шумо дар ҷа ягон чизи дига илова кардани ма шарт ва зарурият надорад. Антидаҷол. хоб, гап мезанем дар бораи дигараш, дар бораи таҳқир кардан ва таҳдид кардани наздикҳои шумо, падару модарои шумо гуфтем. Дар ин ҷаи одам видео дора дар бораи як одаме ки худаш видео кардагӣ буд, рекламаш кардагӣ буд ва чандин одаморо фиреб кардагӣ буд. Ва чӣ хеле ки Рамзия дар видеош мега ки агар ки ягон гап шид ма ҷавоб мегум, мувофиқи ҳамин гуфтаҳои худаш бояд ки Рамзия суми ҳамон одамоеро ки дар ин ҷа сарф кардан бояд бития. Яъне ки нигоҳ кунед бародаро, реклама кардан хеле ҳам осторожно будан дар кора. Вақте ки ту тавсия метии, реклама мекунӣ ин дигар тараф, лекин бо ту ба забони худ мегӯӣ ки ма ҷавоб мегум, пас бояд ту ҷавоб бигӯй. Вақте ки суми мардума надодан, ӯ одам гирехта рафтак, гирехти рафти чек пекош ҳам ҳастай гуфта, ӯ одам гирех рафт,
تو چه خیلی که خودت وعده کرده گیردی که تو جواب میگوی باید که سومی آدم را برگردونی لیکن این کارو نشید شما همتون میدونید لیکن گپ درباره چی میروه خودی رمزی هم شما میگین که ها برآمده او را ماشینی گفته برآمده سراغ پیش کرده است گپ درباره نیست گپ درباره تهدیده همه حرامزاده گفتن دکوری فرزندی که او توچه که ایران نمیدینه گفتن دکور اکا و برادر خشتبوری که یعنی که شما فعلی مرا میدونین دشمنت باشه اگر در وقتی مشکلی نباید که تو نزدیکای او دا ضرر برسونی و چخیلی که شما میدونین در وقتی که قطعی ما پرابلم کرده گرامزیا یگون طرف یگون کار کردن نتونست و تهدید کرد که پیش او تاش برین و فهمید که پیش او تایما بروا و اوضاعش بزیب میشود بعدا بول انجام شد دیگر طرف کشید و ما در همین جا گفتنیم همین آدم رمزیه همین آدمی را که رکلامش کردگی فریبش کردگی تهدید پدر و مادرش داره که همین را رفته پدرش بیاوان دیگر گپاش خودش یعنی که در ویدیوش هست همین زاپیس شما میتونین که گوش کنین و вообще-то دیدگی شما من خیال میکنم ما چی گفتنیم ما محمد شریفов مؤلفی کانال اسم شریفов هر یک شخصی که یگون آدم با خاطر گناه شخصی خودش پدر و مادر او را اذیت میته پسترین افراد به حساب میرود اگر که یگون کس نسبت همین زایلین ما نسبت همین گفتگوی ما یگون گپی زید داشته باشه میتونه که خاتمه علاقه بروه ссылка تلگرام کانال ما личкаи ما در описании همین ویدیو هست خب شما مردم کجا را تماشا میکنین که در نزد شما بلاگرایی که شما تماشا میکنین امروزا همین کار یک انعنه کردگیان که یک آدم یک مشکلی میکنه یک پرابلم میکنه در حال پدر و مادر او را جستجو میکنه پدر و مادر او چی کار داره و چی گناه داره برای این علاقه پرانچک شده رفتگیه این جنایتکاره غارت کردگیه خیانت کردگیه دزدی کردگیه پدر و مادر همه آدمی که رکلام کردگیشه سوی مردم خورده گرفتگیه پدر و مادر همه آدم چی گناه داره در اینجا اگر که موافق این بگیریم تو در اینجا کنته یا بگیرین قبولم کنین LGBT تو در اینجا قدر تهمت نسبت به ما کردی ما موافق همین کاری تو آدم روی کنم با سر پدر و مادر تو را چه خیلی میشوه میکرد این نامردی میشوه پرایل پس چگونه یعنی که درباره خودی نامردا یک طرف بیسته که این کار را میکنن این گپا را میگن ادکریت ایزونو کشیده تهدید به نزدیک و والدین شخص میکنن لیکن ما در شما کار دارم در مردم شما چگونه همین چیزا میپذیرین قبول میکنین گوش میکنین با ریاگیر ود نمیکنین در کامنتاری که ای آتش بو در آتش چیکار داری چوبا انتی دجال پونکت دیگهش بخیلی یک رپر است خیلی که رمزی خودش میگه اول در انگلیا بود بعدا امریکا رفته و رفته در اونجا LGBT شده دیگر شده گفته هم آدم تحقیر میکنن بگیرین قبولم کنین LGBT لیکن اساسا تحقیر کردنش درباره اون است اساسا تحقیر کردنش درباره یک ویدیوشه گویا که این آدم نصیحت میکنه و با کفر گناهگارش میکنه که از دین خارج شدی گفته یکمش که تو خودت کی پاد که یک کس میگوی که از دین خارج شید تو خودت کی ادیمش که بیا حالا گوش میکنیم ویدیو همه آدما تحلیل میکنیم و بعد تحلیل کردن ما میفهمونم که برای چی همه آدم همه کار را میکنه و برای چی خاطر این صحیفه را بخیلی گذاشتیم یعنی که گپای ما هوایی نیست بردار گوش که ما شما در کزد میورم یعنی که بخیلی را پروسا نمیگم که این خیلی میگه برای که بخیله این خیلی نه فاکتورش قطعی گوش کنیم اکا عمرتون 6 ماه دیگه مونده 6 ماه بچه هکون کارش کن با نام الله اکای غیور اگر در 3 ماه پیش می آمدی توبت میکردی ممکن از 3 سال عمر میدیده حاضر هیچی گفتن نمیتونم یعنی که در همه جا همه آدم نگار میکنه که تو از کجا میدونی مقصد او آدم کی میبره تو یگان پیشگوی ایسوزو گفته الان در امریکا میشل اونجا رفت انگلیه بود بعدا امریکا رفت نمیدونم ضرری نگرو رسیدش اشکری که کم ترک پیشگویی میکنه در پیشگویی میشل همه خیل همه گپ آورده به جای میرسونه که این آدم تأخیر میکنه نو گپ در اینجا نیست گپ در اون هست که من نمیگم که ما پشت این رپر من نمیشناسم این رپر کیه ما خطی صحبت هم کردگی نیستم لیکن من فرق نداره شخصیت کیه ما فقط حرکت میکنم که خود کسی که نباشه نقطه حقش گپ زنم باید ما اول تحلیل کنیم گفته های امیره چی میگه گوش کنیم بچه هکون کارش کن با نام الله اکای غیور اگر در 3 ماه پیش می آمدی
خوابت میکردیم ممکن از 3 سال عمر میدیدم حاضر هیچ چی گفتن نمیتونم. аҳамият додин ҷумлаҳои калимаҳои муҳима дар ҷумла. Калимаи агар вуҷуд дошта. Калимаи агар забони мудоира касе ки хонда боша мефаҳма ки ҷумларо чӣ гуна тағйир медиҳад. Агар ҳичи гуфта наметонам. Яъне ки одам агар дар ҷумлааш истифода бурд маънои онеро дорад ки ҷумла утвердителе нестай. Ҳичи иша маънои онеро нишон медиҳад ки одам ягон чиз кафолат надод дар ҷумлааш. А рамзия боша ира мега ки гунаҳгор мекунад ба оне ки как буто ки ягон пешгӯ боша ва ягон чиз дига боша. Нигоҳ кунед, гап гӯш мекунед. Агар за 3 моҳ пеш меомадӣ خوابت میکردیم ممکن از 3 سال عمر. Бо дариҷа калимаи мумкин. Мумкин яъне ки предположение. Калимаи мумкин предположение ҳичи номаълум агар ҳамчун яъне ки дариҷа ягон ҷумлаҳои тасдиқкунанда нест. яъне ки предположение гуфтаеса ба мисли духтурое ки агар ки шумо имрӯз да мисол мегирем агар беморхона равен любой бемории вазнина ба ҳисоби миёна мега ки мисол чанд қадари дигаш монда. Ҳамин хеле астай бародаро реалист бошенда. Бисёр одамо дар оилаҳошон дар наздикошон дар хеш таборошон беморӣ доштанд ё ки бобо биби ягонтатон мисол дар синни охири умршон ба беморӣ гузаштагианд ва духтуро табибо шуморо мегуфтанд ки тақрибан чанд қадар вақти дигаш монда. Магар духтур табибо фолбинанд ё ин ки аз назди худо омадаганд ё ки медонанд ки худо кай ҷони ӯро мегирад. Не, ира пешгӯӣ намегӯянд. Ин чизе нестай ки одама аз дин хориҷ кунад. Ин предположение тиббияй. Мисол агар ки ту беист на об бихӯрӣ на овқот бихӯрӣ на ҳичи тамхе ховра ва бугӯй ки майнем хели 1 сол мақсад айҷом намехезам. Ва матра мегум мембари ту. Савол ман пешгӯӣ кардам ё ки чӣ кардам? Гунаҳгор шудам ба гуфти логикаи ман аз дин хориҷ шудам. О ин чизи понятнее. Мумкин аст ки дариҷа ягон мӯъҷиза шава усунш дар дасти худое ки намра. Ҳам хелас? Ва чизе ки ин одам мега инам масхара ба кору чизои ҳамун табибо ё ки ягон ваёр боша. Ман видеоеро тамошо кардаги нестам, лекин основной ина ин чизо дариҷа рол мебозанд. 3 калимае ки ин одам дар ҷумлааш истифода бурдагай агар ҳичи ва мумкин. яъне ки ин шаҳодат аз он метавад ки ин одам ягон чиза тасдиқ кардаги нестай. Ҳамин тариқ мо мефаҳмем ки утверждение ки рамзия кардестай дар и дар гуноҳи и на самом деле дариҷа ягон хел утверждение нест, дариҷа предположение ва рамзия боша ҳамчун сухани тасдиқкунанда ба и рабт додистай. Хуб, аллакай фаҳмидем шумо ки чунин корҳоро рамзия ба чӣ хотир мекунам? Ба хотири пас задан, ба хотири тамошош кардан ва як примери хеле ҳам хуб кардагӣ буд бо як видеои ман. Ба ёдтон боша агар дар лаҳзаҳои аввали ҳамин разбор ин одам баромад мара гунаҳгор ба зино кард ва дар барои далил овардан як видеои мара мисол оварда ки ӯ видео филми тарбиявие. Саҳар булбул ҳикоят бо сабо кард ки ишқи рӯи гул бо мо чиҳо кард. Ман аз бегонагон дигар нанолам ки бо ман ҳарчи кард он ошно кард. Гар аз султон тамаъ кардам хато буд, гар аз дилбар вафо ҷустам Созаи ман ҷафо буд. каш филми тарбиявие ки дар оҷа зино ба мардум рекламироват карда шудаги нест, дар оҷа тарбиявие. Шумо ҳамун видеоро бидорен тамошо кунед. ман хишмута медонам мемонам подсказкаи болои видео хати. ما در لبوی ولی ما در خدمتم لبوی ولی ما در خدمتم گاب نیست باش. бегона ба бегона надорад коре. хеш аст ки дар пайи шикастӣ хеш аст. باید тарбиявие ҳамонро бироварда ҳамчун факти зино гуфта дар мардум нишон дод ки ина марҳамат зино кардагия. яъне ки одам бефакт гап мезана, чизҳои туҳматиро ҳамчун факт гуфта дар мардум пешниҳод мекунад. хоб оне ки нисбат ба ман ин кора кардак маълум аст, лекин фикр мекунед дар ин ҷо ки нисбат ба ин репер чие, чӣ хусумат дора, чӣ бахилӣ дора, чӣ дора. А оне ки чӣ хеле ки дар меяд ки аввал дар Англия будӣ, ҳоло боша Америка рафтаӣ, ба фикрам ки дар ҳамун ҷо ягон намедонам ҳамин любой гапашда
мега ки рафтиян фалон кардиян гуфти аму ки қизиқ дора худаш ҳам хеле чикнода ҳам хеле коро дар қизиқ дорӣ ноли биём порчаш ҳам мемонам تو خود دگانه جانی من رمزی بانو جانی من بگیرین قبولم کنین LGBT. ба хеле ин дар ин барои чи ай барои он хотире ки дар ҳамун ҷойҳое ки одам қарор дора орзуи деринаи худи рамзия ай ҳамидин яъне ки одамои англия будагиро таҳқир мекунанд одамои америка будагиро таҳқир мекунанд ба хотири чи ба хотири оне ки ин одам орзу дора ин кишварро биёя наметонад барои натонистанаш албатта ки ҳама кор дасти аллоҳ дай кай вақте ки розӣ боша баъдан ҳамун кор амалӣ мегарда лекин сабаби якумш ки ҳамин одам ҳамин корро натонист ин ма будам албатта бо мегум и кори худованда лекин сабаб ма будам агар ки ман намешидам мумкин е ки як чанд сол пеш ба фикрам як ним 2 сол ё ки 1 сол пеш ин одам дар америка мебуд яъне ки мирзоёр гайёровро шумо мешиносен дар америка буд гашта омад ин одам тавассути ҳамин мирзоёр бояд ки ба америка мера қатъи мирзоёр договорица кардагӣ буданд ва ман намондум мирзоёр чӣ хеле ки шумо медонед қатъи мо мақсад чӣ хел рафиқи дӯстӣ дорем ӯ одам он вақт ира намешинохт ҳамин видеоҳои диниш медид мегуфт ки хай бачаи соза исуси дидагӣ будам охира ман ира гуфтам ман мирзоёрро гуфтам як даҷола як шайтоне ягон америка ягон ҷоне агар не ҳамун вақт имкон буд ки ин одам ба америка барава ва то ҳол талош дора чи америкае чи англияе чи олмоне ки ҷое ки набоша то ҳол талош дора ҳамаи корҳоеро ман медонам ва талошҳошам медонам погиза лекин лицемерӣ дуруягии ин одам дар оне ҳастай ки ҳамун ҷоҳое ки худаш орзу дора мечтад мекунад имрӯз одамое ки дар ӯ ҷамъ пасшон мезанад рамзия рӯзи шава ки ҳамин орзуҳои амалӣ бигарда пас чӣ гуна ту меброи ҳамун рӯз бо гап мезанӣ ва записҳои ту мемона ку ки ту ҳар як одамеро ки ба европа рафтагӣ ба англия америка ягон ҷои дига паш задагӣ будӣ худат рӯзи шава ки ҳамин кишварро биёӣ баъд ту беобрӯӣ ту берӯӣ ту беномусӣ ту ҳичи ягон хел таъсир намекунад акнун чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам суҳбат мекунем бо одамое ки тарафдори рамзия бошанд агар тарафдорои рамзия чӣ меган мисол мебуроянд дар ҳамин видеои ман ака монош басш кун дига накунаш чӣ дар кора исуси савол дар шумо чира бас кунам чира монам яъне ки чӣ хеле ки видеое ки чизоеро ки ман онбар кардам и ба ҷангу разбори мо алоқамандӣ надорад ин чизи реалӣ ҳастае ки ман гуфтаистам просто дар назари шумо дар ҳоле ки ҳамин одам қатъи ман проблема дора як хеле ба назар мераса ки гӯё ман биромада дар ҳамун проблемаи худам гап задиста бошам лекин дар асл шумо мебинед ки ин дигар чизҳое ҳастае ки ин одам кардагиае ва дар инҷа савол ба миён меяд ки чунин даҷҷоло дар ютуб хеле ҳам бисёранд чӣ ба дигарошо намерасӣ бароям хотири дигарошо намерасам ки дигарош да ман нарасидиянд вот гап да чия яъне ки ман да мерасам ба хотире ки да ман расидагиае лекин фактически мерасам проблемаш қатъи фактиш қатъи ҳавои намебурам ранг ё тӯҳмат намекунам ки ина фалон кор карда ина и хел карда агар қанчиқ боша мебурам мегӯм ки қанчиқе қанчиқ набоша не то кадом вақт то ҳамун вақтира ки тӯҳматҳое ки нисбат ба ман кардагиянд тасдиқ кунанд чӣ хеле ки ман гапҳои гуфтагима тасдиқ мекунам тӯҳматҳое ки нисбат ба ман кардагиянд тасдиқ кунанд ва агар ки тасдиқ надошта бошанд открита бубуроянд чӣ хеле ки таҳдид чӣ хеле ки тӯҳмат кардан ҳамон хел открита буроянд бигӯянд ки тӯҳмат кардагӣ буданд ҳамон вақт тамом аз рӯи хати антидаҷол хат зада мешавам ман дигар коршон надорам дигар паноҳтон ба худо худтон қатшон кор дорем фаҳмтон мекунанд чикортон мекунанд барои он хотире ки талаб мекунем ку мо нешон гуфта яъне ки марҳамат одамое ки заштичон мекунем бирем бигеншон ки бира эсем шарипова доказат кун тӯҳматҳое ки нисбатш кардӣ гапа гуфтӣ мардакша гапа гуфтӣ доказат кун доказат надорӣ иқрорша ки тӯҳмат кардагӣ эсем шарипов тамом аз рӯи хати антидаҷол хатат мезанад тарафдоро бошем бирем лекин уно ин намуд мардак нестанд ки иқрор шаванд ва ҳамин хел ино то охира маиб шида рафтан мегиранд як бори дига рамзията аналитика карда наметонӣ шумо аналитик нестед муқоиса ки пешравита дар лаҳзаи пеш аз муноқиша бо ман ва имрӯз худ мефаҳмӣ ки чанд қадар маиб шидистӣ дар ҳамон видеое ки мисол овардӣ уқобу зоғ медонӣ кадомаш тӣ ягонташ ту каргасе ки дар поён нишаста интизорае ки кай уқобу зоғ ҷанг кунанд ягонташа бикушанд баъдан мурдаи уно ба замин баафта то ки ту бихӯрӣ яъне ки
ин гапа ма чӣ гуна тасдиқ мекунам мувофиқ ба видеоҳот. интизор мешавад ки кай як зани тоҷик, кай як духтари тоҷик, кай як кас як мушкилӣ як проблема, ҳатто проблема набоша ҳам ту гашта бигирӣ ҳамро проблема кунӣ. яъне ки ту ҳамун каргаси. Бардоро касе ки ба гапҳои ман розӣ боша, фикротона бинависен, розиам набошам фикротона бинависен ва розӣ будагид лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен. Ва агар ягон кас бо гапдор боша, марҳамат описанияи видеода ссилкаи телеграми личкаи ман мондагия бидурен, суҳбат мекунем. открити баҳстам, ман қайтон суҳбат мекунам ва хиди рамзия лангули кадомеш ки бошанд ҳамеша баҳста ман бо шумо тайёрам. дар болои экрани шумо ссилкаи телеграм канал, ютуб канал ва тамошо кардани дита видеои пешнаро фаромӯш накунед. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.